ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар шабакаи роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯз дар бораи яке аз телефонҳои беҳтарин ва серхаридори 2019 第三个也碎了。 Redmi Note 10 маълумот медиҳам. Хуб. холӣ буд, ташвиш нашавед. ин телефонро барои як дӯстамон дирос харида будем. Акаи Ҳабибулло кушода буданд. Наваш дар ин ҷо. ин моделро қариб тамоми топови блогерҳо ба тамоми подписчикои худ пешниҳод мекунанд. Бисёр дар бораи ин намуди телефон ҳоло дар интернет, дар YouTube бисёри видеоҳо аст. аз ҳамин хотир ман ҳам тасмим гирифтам ки шуморо ҳамин телефонро нишон бидиҳам, тамоми функсияҳояшро ба шумо бигӯям ва исбот кунам ки дар ҳақиқат ин телефонҳое ки мо нишон медиҳем тақрибан дар 15 000, 20 000 рубл, 10 000 рубл ҳамин хел телефонҳо ҳастанд ки қариб ки қувваташон ба телефонҳои 50, 70, 90 000 рубла баробар аст. аз ҳамин хотир шумо шарт нест ки он телефонҳои қиматро бихаред. ҳамин арзонҳо қуввати онҳоро доранд, фақат онҳо бренд ҳастанду халос. биёед акнун телефони Redmi Note 7ро мекушоям ва ба шумо ҳамаи функсияҳояшро мегӯям. хуб, телефони нав аст. мо инро ҳоло харидорӣ карда аз анбор, ки аз склад овардем. ҳоло ба шумо нишон медиҳам ки ин телефон чӣ гуна телефон аст. ба монанди Redmi мо боз ҳам Samsung-ҳоеро метавонем ба шумо пешкаш намоем ки ба монанди Samsung A30, A50, A20, A40 ҳам баромад. инҳо ҳам як чӣ гӯям, як намуди Samsung-ҳои охирон аст ки қимат нестанд, вале қуввати ҳамон телефонҳои бақувватро доранд, телефонҳои қиматро аниқтараш. чиқадре ки мебинед Redmi ҳама вақт як чихоли прозрачни ҳамеша дар упаковка равон мекунад. инам хуб аст. ба ҳар ҳол тӯҳфа фарқ надорад ки ӯ чӣ гунае бошад, хуш аст вақте ки тӯҳфа мекунад. мактуб бубинед телефонро. телефони кабут аст, бисёр як ранги зебо аст. нигоҳ кунед. агар дар рӯи стол монем фикр мекунед ки касе намегӯяд ки ин телефон то 15 000 ба монанди телефонҳои 30-40 000 менамояд. ҳамин тавре нигоҳ кунед, чихе дизайни хело зебо дорад. хай телефонро мебинем. дар пушти коробкаш нависондааст аз якум дар бораи камераш 48 мегапиксел ки дар ин шабу рӯзҳо то нархи 20 000 чунин камера дар ягон телефон дида намешавад ва то ҳол надидам. ду камера дорад ва ҳамчунин виспишка дорад. ин ду камере ки шумо мебинед ҳаст 15 мегапиксел ва ҳаст 48 мегапиксел. 48 мегапиксел хело суратро нағз мегирад ва ҳамчунин барои видео сёмка кардан гӯед агар ҳам HD, ҳам Full HD ва ҳам 4K сёмка мекунад. беҳтарин аст. ҳангоми роҳ рафтан шумо ҳам ба навор мегиред, ҳам роҳ меравед. беҳад стабилизатсияи ба қувват дорад ки нисбати бисёр телефонҳо фарқ мекунад. умуман қариб ки телефон хеле намеҷунбад. ва дар бораи экран 6.3 дюйм. ин чӣ маъно дорад? ин яъне маънои онро дорад ки экранаш каме бориктар аст. бо як даст яъне идора карда мешавад, удобна аст. бисёр телефонҳои қимат экранашон паҳм ҳастанд ки бо як даст идора карда намешавад. Qualcomm Snapdragon 660 ин протсессораш мебошад ки чунин протсессорро дар телефонҳои то 40 000 яъне 35-40 000 часпонда мешавад. процессори бюджетни нест. инро дар флагманҳои қимат мемонанд ва ин Redmi Note 7 яке аз аввалин телефонҳои ҳамин Xiaomi ҳаст ки чунин соҳиби чунин процессор ҳаст. масалан барои бозӣ кардан, барои бозиҳои бақувват ҳамин Snapdragon 660 ягон майда шумо часпидану ягон хира дидани картинкаро, изображенияро ҳис намекунед. беҳтарин процессор аст ки тамоми бозиҳои вазбинро шумо метавонед дар ин телефон бозӣ бикунед. ва ҳамчунин намедонам барои локатсия ҳам беҳтарин телефон аст. масалан онҳое ки таксӣ мезананд барои карта истифода бурдан ба монанди навигатор амсоли ҳамин чизҳо.
чорум дар бораи батареяш гуфта шудааст 4000 мАч аст ки инро имрӯзҳо аксарат аллакай медонанд. Касоне ки намедонанд 4000 мАч ин маъное дорад ки масалан аз сар то бегоҳ шумо ин телефонро истифода мекунед, боз бегоҳ ба хона мебоед 30-40% шояд зарядаш мемонад, яъне аз сар то бегоҳ ба 1000 зарядаш мерасад. телефон маҳкам ва кушода мешавад ҳам ба воситаи ангушт, яъне отпечатки палец ва ҳам ба воситаи фейс, яъне ки дидани рӯи шумо як бор сахранид мекунед ва ҳар дафъ ки шуморо мебинад худаш кушода мешавад. шакале ки мебинем дар упаковка мисли ҳамеша Redmi танҳо ҳамин шнурашро мемонад ва зарядникро. хуб, дигар ҳеҷ чиз нест, ҳамагӣ як зарядник аст бо симаш ва як ҳамин чехоли прозрачни. Тамом. Биёед чизи дигаре ки ман мехоҳам ба шумо нишон бидиҳам дар бораи ин телефон Redmi Note 7. ин слоти симкарта монияш аст ки ду симкарта ва флешка мебарад, вале аз ҳама чизи хубе ки ман мехоҳам ба шумо бидиҳам ин ҳамин резин аст ки дар бисёри телефонҳо нест. ин бошад барои надаромадани об ба дохили симкартаҳо ва ҳаргуна чангу ғубор беҳтарин чиз ки дар ҳамин телефон ҷо кардан. Дар бисёр телефонҳо ин чиз дида намешавад, беҳад ин чиз одамро хурсанд мекунад. хуб, чӣ тавре ки мебинем дар қисмати поёни телефон динамикҳои хело бақувват ҳастанд. динамикаш аз бисёр телефонҳо фарқ мекунад дар ҳақиқатан ва зарядник ҳамин серияи Xiaomi аввалин бор аст ки дар телефони худ зарядники Type-C мегузорад. ҳамаи серияҳои пешинааш зарядники оддӣ ҳастанд ба монанди хеле ки Samsung-ҳои пешина буд ҳамон хел аст ва аввалинаш ҳамин аст ки ҷои зарядникаш Type-C аст ва экранаш Gorilla Glass Pro ном дорад ки беҳад бақувват аст, ба мисли челленҷ шудагӣ ки ҳар хел видеоҳо ҳаст бо телефон тармуз мешикананд, бо ин телефонро ҳар хел корча хати мехарошанд, ҳар гуна чизо мекунанд, вале ман ба шумо тавсия намедиҳам чунин шумо накунед. вале дар ҳақиқат амин шишаи болоаш хело бақувват аст. Oh my god, अभी हुआ 1 2 अबे तुम अच्छा 3 4 5 қафоаш ҳам шишагӣ аст, ин ҷо ҳам шиша аст ва пабакам бошад алюминий аст. Алюминий бошад ё пластмасс аст ё алюминий, ман аниқашро намедонам, телефонро гирён мекунам. хело тез кор мекунад бинобар сабабе ки васми ядер, яъне ки 8 ядер дорад. ин ҳар ядери ин 8 ядер чӣ гуфтане, яъне ки як командае ки шумо медиҳед, чӣ бозӣ бошад, чӣ даромадан ба YouTube ё ки даромадан ба интернет фарқ надорад, ҳамин командаи шуморо 8 ядер тақсим мешавад ва онҳо зуд ин корро мекунанд. шояд инҳоро шумо аллакай барвақт медонед, шарт нест ба шумо ин чизҳоро ман бигӯям. оперативни памяташ 4 гигабайт ҳаст ки аз баъзе компютерҳо ҳам бақувваттар аст ва 64 мегабайт внутренний памят дорад, памяти дохилии худаш аст. ҳамчунин ҷой барои иловагии флешкарта мондан то баландаш то 256 гигабайт памят доштагӣ флешкартаро низ метавонад қувват кунад. ба зудкориаш қоил шудам. худам ҳоло фикр дорам ки аз ҳамин телефон харидорӣ кунам, чунки Honor 9 Lite доштам, аллакай ин кӯҳна шуд. ҳоло фикр дорам ки шояд ки аз ҳамин ягон харидор кунам, барое ки хеле хуб кор мекардааст. камераш ҳам базеб хеле хушрӯй будааст. телефони беҳтарин ва серхаридори 2019 то нархи 20000 яке телефони Redmi 7, дигаре Samsung A50 мебошад. оидин дар YouTube бисёр тестҳо гузарондагӣ ҳастанд. мо низ оидин тест гузарондем. видеоаш дар ин ҷо мебарад ё силкаашро дар описани видео мемонам. барои касоне ки интерес аст, дар омада ҳатман тамошо кунед. ин телефонҳо баробар аст ба телефоне ки қариб 35 то 40 ҳазор меистанд. ҳоло як функсияи интереснешро гап мезанам ки пулт дорад, ки тариқи ин пулт метавонед телевизор, кондитсионер, вентилятор, умния поставка, камера ва бисёр чизҳоро управлят кунед. ҳамчун пулт яъне управлят кунед. аз дизайнаш беҳтарин дизайн, отпечатки палец дорад, аз қафо 2 камера, аз пешқа 1 камера дорад. сифати камераш аълотарин яъне беҳтарин аст. дар ин шабу рӯзҳо
нархаш бошад ҳоло 13500 рубл месад, ну дар ҳамиша бурӯи сол, шояд ки оянда тағйир ёбад, шояд ки арзонтар ҳам шавад. Мехостам шуморо огоҳ кунам ки мо ин видеоро 21 июл 2019 ба навор гирифта истодаем. Касоне ки оянда шояд баъд аз 20 рӯз, баъд аз як моҳ мебинанд, шояд ки нарх тағйир ёбад, чунки имрӯзҳо тараққиёти технология аст, ҳар рӯз як телефони нав мебарад. Шояд ки ин телефон баъд аз як моҳ боз арзонтар шавад, шояд баъд аз 10 рӯз. Агар ин телефон интерес набошад, ё ин ки Samsung A50, Samsung A30, Honor 9 Lite, шояд дигар моделҳо агар интерес набошад, метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат намоед. Мо ба тамоми территорияи Россия, дар куҷое ки хоҳ дар посёлка бошед, хоҳ дар дигар шаҳрҳои Россия, ба ҳама ҷо тариқи почта бепул равон мекунем. Агар дар Москва бошед, тариқи курьер, тамоми стансияи метрои Москва курьер бепул бурда медиҳад. Нархҳои мо бошад нисбати мағозаҳо фарқ мекунад, чунки мо интернет магазин ҳастем. Аз ҳамин сабаб нархҳои мо камтарак арзонтар аст. Хулоса ба ин номерҳо занг занед, нависед, маълумоти бештар медиҳем. Худованд нигаҳбон бошад. Хайр.